русия пас аз танаффуси яксола парвозҳои мунтазам бо тоҷикистонро аз сар мегирад. дар ин бора риа новости хабар медиҳад. қарори мазкурро сарвазири ин кишвар михаил мишустин тасдиқ намудааст. шурӯъ аз 1 апрели соли ҷорӣ русия бо 6 кишвар парвозҳояшро барқарор мекунад, ки дар ин байн тоҷикистон низ ҳаст. ин хабар дар ҳоле нашр гардид, ки чанд рӯз пеш намояндагони роспотребнадзори русия аз вазъи эпидемиологии тоҷикистон дидан намуда буданд. зимни анҷоми сафари кории худ аз кори духтурони тоҷики ситоиш ҳам карда буданд. дар назар буд сафари ин ниҳод низ метавонад барои бозшавии марзи ду кишвар саҳме дошта бошад, вале то ба ҳол роспотребнадзор аз натиҷаи сафари кории худ ба таври расмӣ ҳисобот надодааст. ҷониби русия моҳи марти соли 2020 баъди пешгирии бемории ҳамагири COVID-19 марзҳояшро бо тоҷикистон баста буд. айни ҳол танҳо парвозҳо байни ин ду кишвар ба роҳ монда мешавад. оиди боз шудани марзҳо тариқи роҳҳои заминӣ ягон маълумоте нест. ҳафтае як маротиба парвозҳо самти Москва-Душанбе Москва анҷом дода мешаванд. 25 март дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бозии даври ҳафтуми марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 байни тимҳои миллии Тоҷикистон ва Муғулистон баргузор шуд. дар ин нерӯсанҷӣ шогирдони Усмон Тошев рақобатро фаъол оғоз карда, ҳанӯз дар дақиқаи сеюм бо голи задаи Манучер Ҷалилов пешсаф шуданд. ҳамин тавр қисми аввали бозӣ бо бартарии як голи тими миллии Тоҷикистон хотима ёфт. мисли қисми аввали бозӣ дар оғози пайи дуюм мунтахаби Тоҷикистон бо шиддат рақобат карда ба дарвозаи Муғулистон роҳ ёфтанд. бо талоши Алишер Ҷалилов дар дақиқаи панҷум ҳисоби рақобат 2-0 ба фоидаи мунтахаби Тоҷикистон шуд. голе ки ғалабаи зарурии тими миллии Тоҷикистонро таъмин кард, дар охири бозӣ аз сӯи Шаҳром Самиев ба ҳадаф расонида шуд. футболбозе ки 8 дақиқа пеш аз захира вориди майдон шуда Манучер Ҷалиловро иваз кард. ҳамин тавр бозии дастаҳои Тоҷикистон ва Муғулистон бо бартарии 3-0 ба суди футболбозони мо хотима ёфт. баъди ин ғалаба Тоҷикистон дар гурӯҳи F мавқеи худро беҳтар намуда як зина ба боло баромад. ҳоло бо касби 10 хол дар зинаи дуюми гурӯҳ мавқеъ касб намудааст.